лично ку дар ҷога безан хо рафтан метунам. Ман ҷаниби марда горе, марда горе. Ман хо мерам, хо занака мегум ки линкта борум ку, ё ки занакта линка боруш мекунам, ба хо мерам. Ҳамин сториси мо медонӣ ки да дахл дора? Ҳамун одамое да ки медоранд комментария мекунанд ку. Мақсад чӣ дар назар дорум? Ҳамин треки малоҳата. 5 рӯза 1 миллиону чанд ҳазор зад. Ягон ҷои айбиш нест. Мақсад ба ҷои гапи соз бигин, даже узбекҳо даромадестиян, гапат надорум гуфтестиян, молодец, Исусы. Айба намедонем ҳамин шумо ба худо яхелет. Даромаден чун туи апатона нақл кесен яхелет. Яхелет ҳамад не. Ҳамин сториси мо ҳамун одамона дахл дора фақат. Ҳамин дастгирӣ кардан намедонӣ чие гапи безеб мегӯем. Ман гуфти гап, ман дастгирии шумо ниёзам надорам. Ҳамин барои шумо ку неми сторис. Чист ҳамин сторис мегӯ дар туалетае барои шумо. Масалан ҷои шумо ку ҳамин туалет западлое барои ҳам яхелет. Ҳам комментария куно. Хит кардӣ? Кератин сараи одама маслини мекуна, рыж мекуна. Бифаҳмед. Баъд малимача шида дар пушти комментария ма хов накунӣ ки сенка бишин. Сенкенки малимачаҳои басаводакҳои дар Инстаграм як кас нест хона гап зана. Ман икаратак одам ба одам шарманда карда мебарорам. Так что нари моддаи алафта пас бичад. Ма чӣ кор кунам ки мара ҳар кас дар комментҳо ҳар гап мега, не ки ма чӣ кор кунам ки мара Худованд расомай. Расоми ҳамаи банда Худовандай. Ман наметавонам ки ислоҳкорӣ кунам. Да ма ягон ислоҳкорӣ дидесте? Ҳеҷ вақт фаромӯш накунем ки расоми банда Худовандай. Бо ҳамун ки одаме ки гапат мезана худаш як пасттарин одамай. Ман ӯ хеле паста дар зиндагим аҳамият наметавам. Шукр мегӯм ки ман як гиди болоям. Чӣ мардуш, чӣ занаш. Ӯ хеле латтазанакора да ман видеош нароӣ накунед. Ман хушрӯ шахсияти ӯро медонам. Ва шарт зарур нест ки ӯ ки беақл шид, ман беақл шавам, гапҳои ӯро бимонам. Мегӯм подписчико мефорам парвоз кунам ягон давлати дига брам. Мефорам пар дошта бошам, хеле ку бугум Индустонда бошам. Дига бугум да Дубай бошам. Москвада бошам. Мефорам. Ё ки мошин дошта бошам ягон кателакай, великай, геликай, великаям хеле. Тарсидӣ? Натарс, натарс. Рӯшка. Каҷобир торт мекунам, торти чин намуди бифора, ба ғариби бачаҳоро мекунам ки нами ғариби бачаҳо бихӯранд, оши ҷуни шириншон шавад. Торти акай Ҷобира, бачааш акай Шаҳзод. Ҳам бачааш мешавам, ҳам язнаш мешавам. Ва ҳам бача.